салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз ман хостам магазин равам, камтар магазин монада шумо нишон тиём ки дар ин қишлоқи мо чӣ хеле магазинай, чӣ мефурӯшанд. габи саҳари хеста сураи оятал курсия навистам. катиба чаҷоном азиёд кардастем беҳад қинай қатъи кӯдакои Россия ба худо бовар накунед, забонаш намепеча, ҳамихе ҳар як калимара 20 бори 30 бори такрор кардастем. як ҷумлаша худо ба шукр азиёд кардем. 15-та 16-та сура азиёд кардем. и 17-ум шай як азон мондагиай бачаи ма тайёрай барои намозхонӣ. иншоаллоҳ то мактаб равиша намозхониш мекунам, дар ниятам ҳамияй. ина магазини мо, инами соҳиби хонара дарозаи соҳибаи ами магазинай та я параш зиндагӣ мекунава, я параша магазин кадаги унауша магазинай шмайдака ишкалон. ина магазин омадем духтаро, анами ҳам маҷо соли навӣ рости гап. инами хеле дар ҷои мо фақат лапоткаю мехча мефурӯшам. инами хеле нархоша кӯшиш мекунам шумо да гап занам. нархи тайд 89 рубл, ушастинян 113 рубл порошок. инами хеле камтар набору падарка овардиян. инами хеле касини калонай навбор овардиян. и холодильник шондома даже вообще нигоҳам намекунам, балки хеле чизо ма вообще намехарам. иҷа инами хеле ма дар ҳаётам нахаридам. ҳалолам наистагӣ боша намехарам, рости гап дилам намекашад. чон украшатка диям ба коғаз. ҷа моҳиёшон, ин нархҳои моҳиё. нархнавои зубнои паставу собуну дафтаро. камака кам боша хостум магазини морам бине. дар иҷаи мо касса нест, инами хеле ручной платит мекунӣ. наличи инами хеле анами қак чиз гирифтам, ҳама чи рости гап буд. барои анами приправа рафтам магазин. ай ҳами ма постоянно истифода мебарам. камака кӯдакота мандарин гирифтам, анам хеле арихси вай гирифтам, ранги эменденсай хушрӯй ба маззаи 2 кило шакару. анами макарона гирифтам, обши анами қачиз 600 рубл шуд. дӯстони азиз, иҷа ма камтарак макарон ош кардам. инами хеле омад, ба маззаи хушрӯ омад. камтар дигам хеле савзи салат кардам, бодиринги салёни реза карда дар дуронаш вай кардам, яҷоя кардам. якта зиврабой кушодем ки мо обед мекунем.
кадоме хурдеста боша иштиёи таом. Дар инҷа камтар хостум зелиномам нишон тиям. Гашни чӯкро бомам хешидиян. Ҳавои мо пиёзом инаи хешида калон калони бад шидиян. Успед накадестем хурданда. Кӯдакҳо қахшун намехӯранд пиёза, фақат ҳами хадам хурдестам. Камтар хостум гулма да шумо нишон тиям. Хеда потолоки хонам овезон кардагиям. Приправое ки ман истифода мебарам, рости гап ман ягон намуд приправаам истифода намебарам. Фақат ҳамин як намуд дадрини ягон чизи лишни нестай. Фақат ҳамин овуши қохкардагияй. Бисёр ман инами хали крахмал, инами желатин, сахарни пудра, лимонни кислота, разрехителам хали чизо ман бисёр дорум. Дар қишлоқмон кадоми ден раждени мекуна, ягон юбилей дошта бошанд, ман торт заказ мегирам, торт мекунам. Иншоалло ози числаи 5 дар торт заказ кардагиян. Ҳоли ман торт мекунам. нишон метиҳам ман чӣ хеле мекунам тортҳои заказ. Ман тортҳои ман нама 4 сол шуда меҷаям. идои қурбон, идои рамазон да ман ҳамсоёма файрод мекунам. маҳқулан шона тортҳои ман маззааш худаш ман чӣ хеле мекунам. уқа маҳсулотам намерава. маҳқулаашона заказ мекунам пад заказ. бисёртар дар ҳамин ден раждениёшон мекунанд. меган кӯдак боша торти мошин мекунам шона, ё ки ҳамин кӯдак чандсолаш дагиязи ҳамин популярния ку ҳамин сифрша ози сифри 17 иншоалло гуфтагиян мекунам то числаи 5. мумкин 4 мода 3 мода кунам. намихал дӯстони азиз, имрӯза влога ба охир мерасонам. дастгирия фаромӯш накунед дӯстони азиз. ҳамин канали ма ки ба шумо маъқул боша, интересни боша, ҳатман лайк монед, подписатся кунед. раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. ман ҳамаша дидестам, ҳамаи комментариётона. раҳмат барои гапҳои суханои беҳад нағз. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.